дар ин ҷо ҳаракати мошинҳоро мутаваққиф карданд, зеро дар ин гӯшаи Душанбе роҳи се табақаи бунёд мекунанд. айни роҳе ки дар маҳаллаи Мавсум ба 82 сохтаанд. ин роҳ аз ҳамин рӯз баста мешавад барои нақлиётҳое ки мусофиркашанд. махсус роҳ ҷудо карда шудааст, онҳо гирдугардон мераванд. ҳамачи ин барои беҳбудии халқ пешниҳод карда шуда. ин роҳ се табақа муддати 2 сол сохтмонаш давом дорад. ҳоло мо дар болои чорсӯи се табақаи Мавсум ба маҳаллаи 82 қарор дорем ки қарор аст дар чанд моҳи оянда ба истифода дода шавад. бунёди роҳҳои се табақа бо ҳадафи осону зудтар кардани ҳаракат дар пойтахти 1 миллион нафараи Тоҷикистон аст ки сол то сол мошину танбашавӣ зиёдтар мешавад. роҳи баста расидан ба маркази Душанберо мушкил мекунад. лекин масалан нақлиёти мусофиркаш нест. ҳеҷ гап не аснока пиёда мебинӣ, ҳеҷ гап нест. омода рафтан ба камтар мушкилӣ мешавад, лекин агар роҳ соз шавад мо хурсандем. ҳамин роҳ нағз мешавад, бо гаштани мо соз мешавад. барои бунёди роҳи се табақа яке аз муҷассамаҳои маъруфи Тоҷикистонро ба дигар ҷо мекӯчонанд. ҳамакнун муҷассамаи Абу Али ибни Сино ки 10 солаҳо боз дар ин ҷо қарор дошт, дар пайи таҷдиди ин роҳ дар назар аст ба назди бинои нави донишгоҳи тиббӣ поёнтари ин ҷода куш дода шавад. баҳси зиёде буд ки мумкин аст муҷассамаи Сино вақти баркандан осеб бинад, вале меъморон мегӯянд ки ҳеҷ садамае ба он намерасад. сохтмони нахустин роҳи се табақа дар Тоҷикистон дар маҳаллаи Мавсум ба 82 тақрибан анҷом ёфтааст. ин роҳро роҳсозони чини 2 сол сохтанд. бояд мунфар шавад ва тамом. барои ҳар ду роҳ тақрибан 40 миллион доллар харҷ мешавад ва онро бонки аврупоии таҷдид ва рушд ихтисос додааст. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.